برادرها подписчикои канали Andro Touch. ҳоло ки видеоро оғоз накардаем, ҳатман аввал ба канал подписатсия карда обуна шавед, то ин ки аз видеоҳои мо бохабар бошед. имрӯз ман ба шумо чӣ тавр дар видео подсказка монданро нишон медиҳам. яъне подсказка дар болои видео мебарояд. хеле ки шумо медонед, дар баъзе видеоҳо дидаед ки дар боло мебарояд, яъне силка баъзеҳо мондаган, яъне хуб баъзеҳо силкаи видеоошона ва баъзеҳо нависагиянд ки обуна шавед, лайк монди. хай ҳаминҳоро ва ғайраҳоро нишон медиҳам. барои подсказкаро мондан мо аввал медароем ба дилхоҳ браузер, фарқаш нест, Google Chrome беҳтарай. медароем ба программа, аз ин ҷо бародаро аз полни версии сайт ба YouTube медароем. вақте ки ба YouTube даромадед, дар ин ҷо аккаунти лозимаро интихоб мекунед. вақте ки бародаро аккаунти лозимаро интихоб кардед, дар ин ҷо автоматически дар канал меафтад. баъде ки бародаро аккаунти дилхоҳро интихоб карда дохил шудед, дар ин ҷо каме калон мекунем ва чӣ тавре ки дар ин ҷо дида истодаед, дар дуюм менеҷер видео ҳаст, ҳамонро пахш мекунед. каме мунтазир мешавем дар ин ҷо. дар ин ҷо каме загрузка карда истодааст. чӣ тавре ки дидед, дар ин ҷо видеоҳои каналамон баромад. барои подсказка мондан яке аз ин видеоҳоро интихоб мекунед ва чӣ тавре ки дар таги видеоҳо дида истодед, дар тагаш изменид ҳаст, дар болои ҳамон изменид пахш мекунем. ва каме мунтазир мешавем. ва чӣ тавре ки дидед, дар ин ҷо видеоҳо баромад. каме калон мекунем ва дар боло подсказки ҳаст, подсказки ҳамаинро пахш мекунед. каме мунтазир мешавем. ва дар ин ҷо чӣ тавре ки дида истодаед, баромад видео интихоб кардамо, яъне дар видеои секретҳои имо. дар ин ҷо каме мунтазир мешавем ки то видеоро кушояд. ина бародаро чӣ тавре ки дидед, видео кушода шуд. ва дар ин ҷо подсказкаро, дар ин ҷо дар боло добавид подсказку ҳаст, ҳамонро пахш мекунед. ва дар ин ҷо мебарояд якумаш видео или плейсти, яъне дар видеоҳое ки дар плейстон ҳаст, ҳамонҳоро яъне силкашро гирифта дар подсказки мемонед. яъне дуюмаш ин ки каналатонро дар боло мемонед силкашро. сеюмаш апрос ҳаст, яъне текст нависта, танҳо текст менависед. мо дар болои апрос пахш мекунем. дар каме дар қифотар совдат ҳаст, ҳамонро пахш мекунед. ва дар ин ҷо мебарояд. мо бародаро аввал аз ин ҷо баромада видеоро дар чандум секундаш, яъне дар кадом вақт баромаданашро интихоб мекунем. яъне ман
дар 50 секунд баромаданашро интихоб мекунам. дар инҷо каме мегиронем, яъне дар 50 секундаш мебарояд текст ва дар инҷо бибинед подсказкаро пахш карда апрос ва дар инҷо менависем ки обуна шавед. обуна шавед менависед ва дар инҷо дуто вариант менависед. вариантҳо чизи дилхоҳи ба худатонро лозимаро менависед ва дар поён чӣ тавре ки дида истодед созидат подсказка ҳаст, ҳамонро пахш мекунед. обработка каме сахранид мешавад ва дар инҷо чӣ тавре ки дидед дар инҷо обуна шавед сахранид шуд. метавонед дар инҷо 5 то подсказка дар як видео гузоштан мумкин аст ва видео сахранид шуд. мо ябо аз инҷо баромада дар канал даромада мебинем ки оё сахранид шудааст ё не. ба YouTube медароем ва баъдан ба канали худамон, яъне дар видеои секретҳои имо буд, дар ҳамин видео аст. 47 секундашро гузрондем. друзей ҳаст, ҳамонҳоро нест карда омедиҳам. чӣ тавре ки дидед дар боло баромад обуна шавед ва дар болои ҳамин пахш мекунем. дар тагаш вариантҳошон чӣ тавре ки дидед баромада истодааст. хай бародаро, шумо ҳам метавонед видеоҳоро созед, яъне дар видеоҳоятон подсказка монед. хай бо ҳамин видео ба охир мерасад бародаро. видео ба шумо мавқӯъ шуд бошад лайк кунед, дар канал подписатсия карда обуна шавед.